ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. хуш омадед ба канали мо. бародар, дар ин навор якчанд мошинҳо аз мошинбозори Душанбе аст ва якчанд мошинҳои фурӯшие ки бародару дар ватсапи ман равон кардаги ҳастанд, дар навори имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. навора то охира тамошо мекунем, дастгирро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш намекунем. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. саломат бошед. Мерседес ҳечка бародаро солуш 99 объёми 2.8 хати тамошо кунен, улати беҳтаринаш. ана касое ки мошинхари аниқан ҳам сечка бисёр сӯрох мекунанд, ҳам барои шумо ай 99 солай объёми 2.8 ҳуҷҷат танировкаш 1 сол 4 та валои нав хати светчам свети беҳтарин ай камераи қафока аст кор мекунад. салон шавӣ мегирем, салон шамяк тамошо кунем. салон набинем, салон шавӣ берун шуда хушрӯа. автомат ай коробкаш люк дора. 4 дар электропакет. ена салон набинем. абагреш доштагу. автопилот 243,000 пробег. автомат, кондиционер, асир. ҳама наварута доштаед ки бояд мошинча тоза хушрӯа. элегант. объёми мотор 2.8 бензини холия. нақша 90,000 мегад бо муомила дора. номраи кара мемону занг бизанем. ана барои шуморо бо бештар маълумот мета. ҳамин номро кор мекуна 93 860 23 23 ане. меги сечка биад сечкаи тоза хушрӯа кард. Toyota Camry бародаро, Camry да соли 2011 Америка, объёми 3.5 хати, бензини холӣ. танировка кардаги ҳуҷҷат танировкашам ҳаст. салон шаг мегирем, салон шамяк тамошо кунем. касои дамавтун мешавад, номра ка ҳастай бо барои шуморо бештар маълумот метавад. электропакет, коробкаш автоматай, монитори калон. старстопай люкам дора. чолона салон тоза. мошин биад тозаи хушрӯда. ин монитори қафош кор мекунад? мекунад? рост ай ҷош танг агане қафон беҳад мушкилча баъзе бая ҳам та ҷои танг намондаги сёмка да везер меям. махша 170,000 170,000 меган бу муомила дора. номра кара мемонем 95 15 01 10. бу барои шуморо бештар маълумот метавад, бу муомилаи хубан мешавад. мерседесҳои эмели 350 бародару соли 2012 ҳай тамошо мекунем. касои дамақбул мешавад, бо хайдори аниқ бошен, номраи ака мешавад, метавонед занг бизанед, барои шуморо бештар маълумот метаванд. салон шаг мегирем, салон шамяк тамошо кунем. бо электропакет ана ҳалми наворот содора кор мекунад. салон сия Agak peshon beklar, agak peshon konuşup ne?
обогрев лифт, автопилот, пробегаш амаги 100,000 буда. 100,000 пробег дура. Автопилот, бор компьютер, климат контрол. Хоб микан дура. Хоб авиа моторш севни май бензин хурди. Hadi dalga. Нақша чанд суфти ака? 365,000 мега бо муомила дора. Номрош 915 59 69 64. 82 я? 915 89 89 64. ба яке мошини фурӯшие ки бародармон равон кардааст, Nissan Tain аст. Солуш 2007 гуфтааст коробкаш автоматай, моторуш ДВС, нархи 63000 бо иншоалло арзонани мекунем. ира гуфтааи соҳиби мошин. ҳамин бародар ду мошин дора, ана як тайга сечка дора бо сечкаш гуфтааи солуш 2000 май коробкаш автоматай, моторуш д ба нархиш гуфтагӣ нест. хулоса ду мошин дора. бародаро кадомиш маъқул мешавад, номрои акара мемонем, метонен занг бизанен, бо барои шуморо арзон мекунад. номи канали Автолайф ҳатман ҳамсӯҳбат шавен. номрои телефонаш бошад 989 11 11 00. ва як бародар дигаон мерседес сечка равон кардааст, неки солша моторша нанависондагӣ нест. гуфтааст мошин 100% хадавои соза, намо танировка дора, ҳуҷҷат надора. мошин кам гаштагия, газа бензин, печка кор мекунад, кондисионершам кор мекунад. хулоса мегири ҳай мекунӣ, ягон камоди надора. нархша 65000 сомонӣ мега. номерош 989 14 19 54. мошин дар душанбе қарор дорад. як бародари дигаамон Opel Duty равон кардагӣ аст. гуфтааст солуш 2000 май, нархша 40000 сомонӣ гуфтеса, бо арзонан мешавад. рости гап дар ин ҷай бародармон маълумоти пурра овардагӣ нест. ҳам гуфтааст ки солуш 2000 май, ягон камоди надора, нархиш 40000 сомон. номери телефонаш 88 598 88 81. занг бизанен, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. ва як бародар дигаамон мерседес дора. бародаро ҳолати беҳтарин шай, фақат гуфтааст ки ана алиш кардан дар кори ягон кемри диққатӣ. ҳай мебинем состояние мошина, бо болои сумуш метавонем агар мошино маъқул шаванд. хулоса дамхел мошин барои алишия. номрош мемонам, метавонед занг бизанед, барои шуморо бештар маълумот метаҳад. номрои ватсапш кор мекунад. +7 965 505 32 40. Hyundai Sonata 2011 сол, ҳариёми диққати мошин вагони. бародаро ки бисёр гуфта буданд, ҳамин Sonata-ро сёмка кунед, ҳамин барои шумо. касои дамақул мешавад, номро ака ҳастай, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳад, бо арзонан мекунанд. бензин айн ира газ ҳам мешавад, ёки бензин ам барои ҳамин рахт шавга газ ҳам мешавад. 115,000 хеле вариантҳои алиши дорад. вариантҳои алиши ҳам дорад. салон шак мегирем, салон шам як тамошо кунем. салон сиёҳ, электропакет, обогрев лифт, потолок панорама, автомата, бор компьютер, климат контрол. старстоп, обогрев. ҳамаи наворот дора кор мекунад. нархшак 115,000 мега. номро кара мемонам, занг бизанем, барои шуморо бештар маълумот метаҳад, бо арзонат мешавад. хоб ҳам номро кор мекунад ка. хоб 92 867 88 88. шамай шумо ё? я чанд мега?
120,000 набар меда бо як Hyundai дига 10010 сола. Хоб касои да махсул мешад дори ҷамошин бисёр дори ё? Yakayım bolu böyle bir gibi oldu. Çok sevdiğim. Хоб ҳамин як чанд мошино дора касои да махсул мешад номи канали Автолайф занг бизанед. Ана бу барои шуморо арзонам мекунад, кадомаш махсул мешавад? Мошинош вагониянд. Тай навестам.